салом дӯстон, масъалаи Мбаппе ба ҳалшавии худ хеле наздик омадааст. Ягон маротиба футболбози фаронсавӣ ба дари баромади ПСЖ чунон наздик қарор надошт. бовар мекунед, Мбапперо аз ҳайат берун карданд. дастаи шаҳри Париж ба кишвари Ҷопон бояд сафар намояд, то дар он ҷо ҷамоатҳои таълимӣ ва тамринӣ гузаронад. дар рӯйхати бозингароне ки ба Япония мераванд, номи Килиан Мбаппе нест. аз имрӯз иборатан Килиан фурӯхта мешавад. ПСЖ ин футболбозро ба бозор баровард. Фабрицио Романо ҳам ин хабарро тасдиқ кард. мо бошем андешаҳои худро дар бораи ин ва дигар рӯйдодҳои муҳими футбол қариб ҳар рӯз дар ин канал баён медорем, ки фақат бо як лайк метавонед тамошо кунед. дӯстон, тамошои бозиҳои рафиқонаи футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Якикс бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. нимҳиматгари итолиёвии дастаи ПСЖ Марко Верати карьераи худро метавонад дар дастаи Ливерпули кишвари Англия идома бидиҳад. таваҷҷӯҳ ба футболбози мазкур аз ҷониби дастаи кишвари Англия рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. клуб дар ин равзанаи трансферӣ бештар мехоҳад хатти нимҳимояро қавӣ гардонад. Ливерпул аллакай бо сарфи қариб €100 миллион ду бозингарро дар қисмати марказии майдон ҷалб карданд. Алексис Макалистер аз Брайтон омад ва Доминик Собослай бошад аз сафи тими РБ Лейпциг ҳам хатти нимҳимоя ва наздик ба ҳамларо қавӣ мегардонад. акнун як нафари дигар дар хатти ниммувизаи дифоӣ лозим аст. апортники Ливерпул Фабиньо метавонад ба Арабистон равад. ҳамчунин як бозингари дигар хатти нимҳимояи марказ Ҷордан Хендерсон ҳам дар дами рафтан аз Ливерпул мебошад. агар Хендерсон ва Фабиньо бираванд, хатти нимҳимояи тим холӣ мемонад. Верати то соли 2026 бо ПСЖ шартномаи ҳамкорӣ дорад. ва аммо тибқи хабарҳои ин футболбоз муқобили гузариш ба Ливерпул нест. Ливерпулро лозим аст то бо ПСЖ 50 миллион пардохт намояд. нархи Марко Верати айни замон дар бозор ҳамин қадар аст. Верати дар мавқеи худ яке аз беҳтаринҳо мебошад. агарчи идоми солҳои тӯлонии ин бозингар дар сояи ситораҳои саршинос монда бошад, ӯ ҳамеша кори худро дар сатҳи баландтарин иҷро мекард. Садио Мане дар дами гузаштан ба дастаи Ал-Наср мебошад. гуфта мешавад ки аз оғози равзанаи трансферӣ дастаи Криштиану дар талоши ҷалб кардани ин бозингар мебошад. дар ҳоле ки тимҳои дигари Арабистон ба даъват кардани футболбозони дигар банд буданд, ин тим тамоми кӯшиши худро маҳз барои овардани ҳамлагари сенегалӣ ба харҷ дод. баъд аз он ки ин даста брозоишро овард, аз паси даъват кардани Садио Мане гардид. ин футболбоз ба Бавария ҳам нодаркор шуд. чанде пеш намояндаҳои дастаи шаҳри Мюнхен ба Садио Мане ишора карданд ки ӯро дар мавсими меомада ҳамчун бозингари ҳайати асосӣ намебинанд. аз ин лиҳоз футболбози хатти ҳамла метавонад барои идомаи карьераи худ дастаи нав ҷустуҷӯ кунад. дар аврупо ҳам чанд номзад барои ҷалб кардани Мане пайдо шуданд, вале ҳар яке аз онҳоро маоши баланди ин футболбоз метарсонд. бо сабаби он ки Мане бо Бавария шартномаи амалкунандаи ҳамкорӣ дорад, дастаи талабгори ӯ маҷбур аст то ба клуби мюнхения маблағи гузаришро пардохт кунад. Бавария барои ҳамлагари сенегалӣ аз Ал-Наср 32 миллион ҷамъи бонусро талаб кардааст. арабҳо омода ҳастанд то ин миқдор маблағро ба қаҳрамони феълӣ олмон бидиҳанд. дастаи ПСЖ ба қароре омад ки Мбапперо аз рӯйхати бозингарон ки барои ҷавомади таълимиву тамринӣ ба Ҷопон мераванд хориҷ намояд. ҳамчунин ин футболбоз дар ягон бозии пеш аз мавсимӣ бо пироҳанҳои дастаи шаҳри Париж ба майдон нахоҳад омад. ба Мбаппе вақт дода шуд то ӯ қарори ниҳоии худро барорад. қарор дар бораи тамдид кардан ё накардани шартномаи худ. аммо то вақти муқарраршуда Мбаппе ором буд. ПСЖ ин сукути Мбапперо ҳамчун нишонаи он ки ӯ тобистони соли оянда бепул рафтан мехоҳад қабул карда ин футболбозро ба фурӯш монд. гапу чап ҳам дар ҳамин ки Мбаппе мехоҳад як мавсими дигар дар ПСЖ бозӣ кунад ва баъдан бепул ба ҳайси агенти озод ба дастаи Реал Мадрид гузарад. акнун ин ҷо суоле ба миён меояд ки оё Реал кӯшиши ҷалб кардани ин футболбозро мекунад ё ин ки не. Перес албатта ишора кард ки Реал дигар ягон футболбозро намехарад, аммо барои Мбаппе президенти дастаи шаҳри Мадрид метавонад аз ақидаи худ баргардад. агар чуқур ба масъала равем, ПСЖ худаш гунаҳгор аст. соли гузашта барои нигоҳ доштани Мбаппе то президенти Фаронсаро ба масъала қуш карданд. пулу мол ваъда карданд, вале ин танҳо ҳалли муваққатии масъала буд. акнун бошад ҳамаи корро ПСЖ баръакс карда истодааст. аз тарафи Мбаппе ягон қонуншиканӣ нест. ӯ тибқи шартномаи худ амал карда истодааст. ПСЖ бошад аз хизматҳои истораи асосии худ даст кашида истодааст. умуман дар аврупо аз рӯи иқтидор ва молия танҳо Реал Мадрид ва Манчестер Сити метавонанд ин бозингарро бихаранд. ба Арабистон ӯ намеравад. ба Ньюкасл ҳам айни замон рафтани ӯ аз ҳақиқат дур аст. чун орзуи ӯ бозӣ кардан дар Реал бошад, айни замон фурсати беҳтарин фаро расидааст.
мухлисони Месси имрӯз ид доранд. Аз барвақтии рӯз онҳо бо хандаи калон гашта истодаанд. Гап сари он меравад, ки бозингари дӯстдоштаи онҳо Месси ба задани гол мушарраф шуд. Лео дар аввалин бозии худ дар ҳайати дастаи наваш гол зад. Интер Майами бар муқобили Крус Асл бозӣ дошт. ҳисоби рақобат то дақиқаҳои охир баробар 1-1 ҷараён дошт. Дар дақиқаҳои зиямкардаи довар дастаи Майами зарбаи стандартӣ кор кард. Ба назди тӯб Месси омад ва аз зарбаи ҷаримавӣ голи хеле зеборо ба сама расонд. бо назардошти он ки ин гол ба Интер ғалабаи деринтизор овард, қадру манзилати он даҳчанд шуд. мухлисон аз хурзандӣ дод мезаданд, гирья мекарданд. Бекхем ҳам қариб ба гирья ояд. خیلی وقت در کوچه های دسته اینتر میامی جشن نبود. مسی با اومدنش جشن رو تامین کرد و با گلش خرسندی رو دهچه نمود. فراموش نمیکنیم که این نه تنها دبیوت مسی بود در این رقابت، همچنین سرخیو بوسکتس هم اولین بازی خود رو با پیراهن‌های دسته نوی خود گذراند. گل مسی از ضربه جریمه‌ای در دقیقه 94 ضد این بازی شد. چون اینتر میامی در زینه‌های پست قرار دارد، اکنون با اومدن این فوتبالبازان باید موقع خود رو در MLS خیلی بهتر سازد. با همین تمام، باید دیدم که ایجادکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتاری و در کانال ابونش رو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف خیبر دارم در پناه الله.